Ассалому алайкум бародару хварҷонои азиз. Рости гап номер омадам хабар дидам ки Нуруллоҷон веса карда натонист. Хела зиқ шидам азбас ки бисёри тоҷикистониён ҳами боя хела интизор буданд. Лекин дур омадам комментора хондам галини қарм кард. Охи бародаро охи спортсменои пеши дунё профессионало Ҳабиб Нурмагомедов дигаро ҳамхе ситуация шуда буд ки весшона карда натонистанд. мефаҳмед ин чизи профессионал не ягон каса чиз застрахован неста. И якум баъд дуюм ҳами хитона мухлис метрошен. охи 70% ба хито шумо мухлис нестен, шумо глора мухлис медонед чи фарқ мекунад. вақте ки одам победа дайку, вақте ки одам тенис рафтеста мо боте мо традус медорем тоҷикистон ба пеш, ҳаме дорем тоҷикистон ба пеш, ҳами одам камтарак нито чоп бишава ба гуфти шумо тамом айби хитша ҳамара рит. охи била изу намекашем бародаро. бояд патриоти ватан бояд бародар наоборот паддержка кардан дар кора. охи ҳами лобоита хитат бира спортзал 5 кило парто ямода талхат мекафа мембри. охи бародар бо дигарӯз мегӯянд ки охи чи ба вес мепартоя вес хидиш дабзан. бача ин мировой практика. ин мардак маҷбура вес партоя барои ки саперникшам вес мепартоя. кадоми ҳами чиз да информация надорад. дроен ютуб бизанен как проходит висагонка, я бур бинен ҳазоби ин мардакора. ба худои поддержка кунем бародаротуна. видео кардани набудам некем комментора хонум сарпарм вайрон шуд. ба худо тоҷикистон ба пеш.